Салом дӯстони азиз, мо як роҳбалад, як путеводитель барои шумо сохтем, яъне барои кушодани ИП. Чӣ кор кардан дар кор? Яъне инҷа савол аст, оҳо кушоем, ё самозанятӣ, ё ИП кушоем. Яъне мо ба шумо тавсия метиҳем, танҳо ИП ва танҳо ИП. ҳуҷҷатҳои лозима ҳамагӣ лозиманд. ИНН, СНИЛС ва нусхаи паспорти ё паспорт ё РП ё ВНЖ. Хуб, ВНЖ РП қатъи яъне ба воситаи банк яъне ИП кушода намешавад. Танҳо ба паспорти сурх шумо метавонед ба рақамҳои куратора мемонем, занг мезанед ва шумо ИП-ро кушода, расшуди нишодро кушода оварда дар дастатон метиҳанд. Ин ҳамаш ройгон аст. Агар шумо РП ВНЖ дошта бошед, шумо налоги ки ҳам минтақае ки шумо яъне ба қайд гирифта бошед, яъне регистратсия доред, дар онҷо муроҷиат мекунед, барои шумо кушода метиҳанд. Хуб, вақти ИП-ро интихоб кардед кушоданро, уҷо ҳаст якчанд вариант мегӯянд. Агар шумо равед ҳичи нагиред, яъне шумо ИП мекушоянд бо формати осно. Осно яъне ки чӣ мегӯянд, основной обычный система налогообложения ам хеле як расшифроват мешавад, яъне 13% мегирад. Шумо ҳатман вақте ки рафтед, огаҳ кардед ки шумо усн доход лозим аст. Усн доход яъне 6%, дар баъзи минтақаҳои Федератсияи Россия 1% аст. Яъне ам минтақаро шумо чӣ кор мекунед, дар сайт даромада, яъне шумо дар Магадан ё Грозный дар дигар ҷо бошед, Чечня, яъне метавонед бинед ки оё шумо 1% ҳастед ё ки 6%. Хуб, агар шумо рафту хато кардед, яъне пеш кушодед ИП-ро, яъне уже аллакай шумо 13% мегиранд, уже вай мекунанд, шумо аму формати осноро, яъне агар то соли нав яъне заявка дода бошед ки иваз карданда, успед агар накард, имсолашда чӣ кор кардан дар кор? Маҳкам кардан дар кор ИП-и ки формати яъне 13% андоз мегирад, осно қатъи формати ОСНО бошад, агар маҳкам мекунед, тақрибан процедураш 1 моҳ вақт мегирад, бо асари нав ИП бо усн доход яъне 6% 1% мекушоед. Бо ғайр аз кушодани ИП усн доход қатъи шумо яъне интихоб мекунед акведро, акведи 4791, яъне ИП бо акведи 4791. Ногуфта намонад, боз страховой взнос дорад, пенсиони фонд. Яъне ҳама иноро кӯшиш кунед супоред сари вақт, штоби чунки шумо ба проблема ягон чӣ нашавад. Хуб, ман рақамҳои куратори банкро мемонам, занг занед, агар касоне ки шаҳрвандӣ доред, ба шумо кӯмак мекунад, яъне ки ИП-ро кушода метиҳад. Агар шумо РП ВНЖ дошта бошед, дар налоги рафта ИП-атонро кушоед, баъд омада метавонед ба ҳамин рақам занг занед, инҳо ба шумо расшод нишод дар куҷое қарор дошта бошед, ба шумо расшод нишод кушода меоранд, дар дасти шумо медиҳанд. Ташаккур ба диққататон. интизор шавед хабарҳои навро. Саломат бошед.